салом алейкум ҳама мардами мардами қабудиён. Ин ҳам Максим Горки, ҳамин бародароне ки дар шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунанд. ин хонаи акаи Сафарбеки фурӯшон. ана дӯстони азиз, дар ин ҷо ҷое аст ки осёби даври қадима ки ин раҳи овшай Yo parto uçmera ucağıma çobut iyice aşağı sange iyice ovuy var. ана ҳозир мерем ай поён хая як бор аз наздик мебинем. Parto. ина дӯстони азиз рафтем. ина ҷойҳое ки мардуме ки дар шаҳри Екатеринбург кор мекунанд. анами қишлоқа, анами орди осёби сангӣ инами манзила хурда калоншидагӣ. ба ҳамин хотир ина бародаро ман инҷа наварбардорӣ мекунам, то ки бародаро даври кӯдакии худро ба ёд биёрам. боварӣ дорам ки 99% ҳамин мардум аз инҷа орд хӯрдагӣ, на танҳо орд хӯрдагӣ, балки ин ҷо омадагӣ. биё дастати яка. биё бисмилла. ана ям санге аст ки ҳамин мардума орд додагӣ. ин ҳамин санг. ин санг шудо ки хеле мардума инаи гандум. ина дӯстони азиз чанд сол шуд ака иҷа кор намекунам. соҳиб дора агане об шия биё рафтим хай. биё бисмилла. ина бародарин азиз ҷашҷа ина бародарони қубодиён Максим Горки. ина ҳама тарафи қишлоқна наварбардорӣ кем ки бо ҷои асосие ки шумо аз ин ҷо ноҳам хӯрдагин. ана саломат бошед. худо нигаҳбонтон бошад. инҷа ҷи Magazin bu rahmatli bu. Ay bari